Мастер Исмаил, ман туда вызов метем, бобро қатима батл кун. Ма интизорум. Вызова қабул кун, организовать кунен. Ано одам да бой додан гуфти гапо западло нестам. Репи худро бо забони русӣ ё узбекӣ тарҷума кунед. Чӣ мега? Ӯ бевафои бедил ба сари хам пастӣ рафт. Та вредная, короче, бесчувственная дура с опущенной головой съебалась от нас. Сум надорум, чиро? Шон маъқуле маъқул нест, маҷбурӣ вай гӯш мекунем. Хай бо гуфтаган ҷа хоҳиш ки хоҳиш намекунем, бародар. Дархост мекунем. Дархост мекунем ки бародар, мо тура интизорем, бояд мо ту фит кунем. Расми худро дар варақ тасвир кунед. Короче, сурати худам. Мухлисони Мастер Сура шинос шавед бо расми кашидаи мана худашонро тасвир кардан дар варақ. Сурати мана. Рамазон моҳи муқаддас мебошад ва ширкати Соф Савдо маҳз ба хотири моҳи шарифи Рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. Доруи Алҳадая ба намуди капсула ва равғане ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ба шумо тавсия медиҳад, пешниҳод менамоем, ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои Соф Савдо истифода баред. Доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Аз номи канали Тоҷикон Груп муроҷиат намуда тахфифи иловагӣ ба даст доред. Салом бинандагони азиз, мухлисони репи тоҷик. Меҳмони навбатии барномаи 10 шарт ҳастанд. Репери ҷавон, репере ки бо чанд репи худ дар як муддати кӯтоҳ дар Тоҷикистон ва ҳатто берун аз он маҳбубият пайдо кард бо тахаллуси Мастер Сура. Хуш омадед ба барнома. Саломат. Ва фикр мекунам ки шумо барномаи моро тамошо кардаед. Дар ин 10 қутӣ як шартӣ ҷой дорад ва кӯшиш мекунед ки шумо шартҳоро як як шуда иҷро кунед ба хотири мухлисони худ, ба хотири бинандагони барномаи мо. Ва ба мухлисон, ба бинандагони барномаи мо ягон гуфтанӣ дошта бошед, агар дар оғози барнома мешунавед. Хай, бозиро сар мекунем, баъд уже ясно мешавад чӣ гапай. Марҳамат, қутиёра. Агар омода бошед, шурӯъ мекунем. Иро ман худам выбирать мекунам. Бале, худи шумо аз куҷои мехоҳем? Короче, инами чё-то худаш тоқа истодаги. Тоқа истодаги. Чор мисра суруди шашмақом. Шашмақом хонам. Чор мисра суруди шашмақом хонед? Метавонед хонда шашмақом? Шашмақом чӣ хеле мехонам? Нашнавидед тамоман ягон бор? Шашмақом шинавидам. Ту ман хондагӣ нестам ягон бор. Хай ку як кӯшиш кунед, яке аз уҳдаш мебурӯед. Ягон рибо биёр. Як бора. Ай шумо бихонед, ман овози рибоба кардан мегирам. Ранг ранг. Чӣ хеле бо. Мега худоё дар гирифтам, дар гирифтам. Мега ку як тавғунай. Як зан доштам, зани дигар гирифтам. Мешам хали. Шашмақом нест, ай? Чӣ ман намедонам дига ягон намуд. Ман ҳамин шашмақом мегӯям мирам. Шашмақом чӣ хеле бо? Хеле на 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 сӯи хонаат омадам мегам. Мо репер ҳастем, ба ҳар сурат мо қабул мекунем. Агар сарояндаи эстрада мебудед, бояд мехондем. Барои ҳамин аввал нагӣ ки усна пас не пас низона. Хай мегирем, бояд дига бигирем мо. Бояд дига. Не, ман ҳамун ҷашн мегирем, мо апас низона. Як лаҳза худро баранда. Барандаи ахбор тасаввур карда метавонед? Барандаи ахбор тасаввур кунед. Барандаи ахбор тасаввур карда чӣ хел ки ман як лаҳза як лаҳза нақши ҳамуна бозӣ карда метавонед? Дар ахбор тамошо мекунед? Акам кам кам. Салом алейкум бинандагони муҳтарам, тамошобинони барномаи мустақими ҳаррӯзаи мо. Дар студия ман Ҷамшеди Абдулвоҳид мебошам ва имрӯз чӣ гуфтаниҳо дорам, ки дар деҳаи Лоҳур 4 говро дуздидаанд, ки дар идомаи барнома мо бо шумо ҳамаи онҳоро мегӯем, кӣ дуздидааст ва барои чӣ дуздидааст. Боқӣ дар амони Худо бошед. Тамом шуд. Як хабар бо маълум нест, ки дуздидааш. Мо боқӣ мегӯем шуноқӣ. Бояд мегуфтем, ки дар барномаҳои дигар, дар барномаҳои оянда ба нақлшон менем. Марҳамат, биё шарти дигарро мебинам. Короче, бояд шарти дигар. Ҷам шартҳоро тез иҷро мекунем, остак мерем. 4 мисра. Алейкум бачаҳо, ча созен, хубен, тинҷен, кору бор ҳама ништи. Агар бачаҳако чӣ кар ки ваъда кардем, бозии диюм бозии ҳодисаи бад меша. 6та мошин, яъне ки 5та мошини приза, якта мошини падарка. Касоне ки ай ҳама зиёд билет мегирад, якта Opel Vectra бо падарка, якта Infiniti, якта Camry 2009, Mercedes-и компрессори 2006, Camry DSK 2011 ва Opel Седани соли 97. Бачаҳако, ҳодисаи бадай, 10та конверти 3000, 10та конверти 5000, якта конверти 100 000 рублай. Дар бозии мо 3600 дона билетай, нархи билет 1000 рублай. Рақамҳои WhatsApp Алифбанк. Дар Алифбанк пула мезгаронӣ, дар WhatsApp чекша равонӣ. Бадро 1000 рубл дар билет бигӣ, чекша дар мо равон ки иншоалло соҳиби анаи мошинчиҳо мешавӣ. Репи худро бо забони русӣ ё узбекӣ тарҷума кунед. 4 мисра репи худро бо забони русӣ ё узбекӣ тарҷума кунед. Репи тоҷикӣ хеле тоҷикиро 4 мисраша ба забони русӣ ё узбекӣ хонда метавонед ё тарҷума? Аку узбекиша намедонам, ба забони русӣ кадомиша бихонем? Мағози ку ҳушорум бас кадам ма мастера. Чӣ мешавад ку? Я сейчас трезвый, я бросил пить, бухать. Чӣ мега? У бевафои бедил ба сари хам пастӣ рафт. Та вредная, короче, бесчувственная дура с опущенной головой съебалась от нас. 4 мисра шида, хай перевод кардем, хай понять и простить можно же. Ранг ам акай Ҷурахмон тарҷума кард. Дар бораи худаш маълумот дода буд. Марҳамат, биё шарти дигарро мебинем. Чӣ? Дар ҷойбатон? Дар ҷайбатон чанд сомоне доред, бароред. Сум доре? Сум надорум. Чиро? Сумка калитои офис. Тамом. Қадар чӣ дорум дар китсам. Ҳамаи бойгарчи ҳамин се калита. Ҳамин се дона калита. Студияи SP Production. Сум нест. Сум нест. Сума спонсоромон бигирам. И трекотон миллион миллион просмотр мегирад, сумои куҷо мешавад? Суморо Ҷамшед мегира, Ҷамик мегира, ҳозир 18. Ина Меҳроб гурӯҳ мегира. Мара сум намедиҳам. Шумо нарасида? Нарасида, баро мегӯям ки оли кор ки хай оли просмотро зибои наи гуфтиста ки каналат хестан бигира, биё клипота съёмка мекунам. Ма баъд сум медиҳам. Баъд сум медиҳам. 2 моҳ бепул кор кардасам, омада барнома рафта истам. Безеб, безеб. Хай ҳамин хеле ҳаёт ҳамин хеле буда то ин. Ҳамин ягон пули продуктаро метиҳам, мегӯям бира хона дорам. Шикам цера зиндагӣ ки дальше. Марҳамат, шарти дигарро мебинем. Шарти дигар. Номи се репери бад медидагиятонро гӯед. Се репери бад медидагӣ ма ки тамоман маъқул нест, гӯшшон намекунад. Ай Тоҷикистон? МС Шурик. Репери вообще манда маъқул нест. Ба кия бо? Бо киро бад бибинам? Ана кира. Чӣ буд номуш? МС Сангале ки унаваи мега ку. Худо ва репи талқакаф кардаги. Унаваи ята дигар. Ягон репери популярне ки бишносанаш шумо да маъқул нест. Ма да хондани ки маъқул? Хондани ки да маъқул нест? Хондани Элен. Уна маъқултон нест. Не, устоди Дазлай. Ма да хондани ҳамон одам маъқул нест. Дазл худаш чӣ? Дазл хай, аку Дазл бародарай. Маъқуле маъқул нест, маҷбурӣ вай гӯш мекунем. Не ки ҳамон устодаш хонданаш мада маъқул нест абсолютно. Тамоман се кас ё бо давом дорад? Се кас, се кас дигар уҷида. Ака ба фикрам бисёран. Бисёран. Номбар намекунем ака дигароша. Ашон МС хоҳиш кунед ки ба шумо фит кунад. Метавонед Шон МС да таклиф кунед ки шумо қат фит кунад. Мана Шон бародар Шаҳбоз, ма минусовкаро ҳолиам заказ кардагим, тайёр шудестай. Трек ҷошум ҷои ма тайёрай, короче, ҷои тира интизорем, хай да медонам. Ма ки вай студияи ма омода запис кардагим, ма гуфтагим ша ки қати ма, короче, бояд бихонӣ, барои мухлисо бисёр қатишон хай вай гуфти га вақтша мухлис бисёр дора, любой ҳами репери нав меша, сразу меган ки брен мисол бисёр менависам мада брат қати ралигата фит ки мисол қати Айзи, қати Шон ва ё мисол хоҳиш мекунанд, аки ӯ маънои ӯро надорад ки бояд одам бира унижаться кунад, ба пеши любой кас бояд як бор гузаштан дар кора ки мисол ҳами ҳам хеле талаб кардесян ҳамо одамо. Ма да лично мисол гуфти гапҳо ҳамо одамое ки мисол Шон як одаме аст ки ма западло намедонам ва пурсиданда гуфтанда ки ҳами чиро мехонанд, розӣ шидан шумо гуфтанд? Не, о, конечно, вай маро гуфтам ша бародарае ки вай мебия шиштагием як ҷода гуфти гапҳо чахчах карагем, пацани ровне гуфт ки минусое ки ман мехонам, мисол ӯ минусо мувофиқи мега стили ман нестай, барои ҳамо ягон стили вай ози мо подобрат кардестем, гуфтагием оли минус тайёр шава, иншалло қати Шон мешавад. Шон хай бо гуфтаги инҷа хоҳиш ки хоҳиш намекунем бародар, дархост мекунем ки бародар мо тура интизорем, бояд мо ту фит кунем. Як овоза шуд ки гӯё ки репа баҳс мекунад, худашам чанд барнома да гуфта буд, ҳамин шав бо як навори нав пахши дар каналаш ки боз сар мекунад. Фикр мекунем ки хай мумкин ки шава треки шумо. Аки треки мо бояд шава, аки вай сабабш рафтанаш ба чӣ буд ки бисёри баъд ай ҳама тараф вай қапидан гуфтан нара, вай мисол чӣ хелай вай одами хеле чӣ хел пацани дилсӯзай. Дара мара омад чиштем гуфтум дига чо кард, яки тамом дига ҳаме ки гуфт ки аки ман бас карданиму хай мухлисо чӣ хел хай мухлис намемона брава, ҳаме як кас чӣ боша, аки дальше мо ҳам интизорем ки бояд бихона. Аки мо гуфти гапҳо ҳама ай тарафи реп, ай тарафи тами мухлисӣ, ай ҳама тараф мисол ҳама интизорае ки бояд бихона ягон треки бомба, барои ки чӣ хел бугум, Шон и хеле чӣ рафт, бояд ҳамин одам чӣ хел бугум, вақте рафтаниш ранги Ҳабиб бояд худаш чӣ кунад, ягон экшн қати, ягон бомба қати брава. Шон камтарак критика ҳар тараф ҳар гап гуфтанша, давид кардан аис ҳар хе политика шид, ҳам хе гуфти гапо овора рафтак да, хеле дила. Бояд вай биёя красиво брава, бояд биёя намуд куна ки бугам ки аввал кард ба мисол рафт. Аки вай кардаги дастатиш наву бояд ина хеле намерафт, барои ки ози чанд кас вақтш хишидагие ки вай так просто партов рафт репа Иса усу давид карданша. Иншаллоҳ мо жда дорем вай бояд биёя. Марамат биё шарти дигарро мебинем. Шарти дига ко иш чие? Расми худро дар варақ тасвир кунед. Ягон бо расм кашидаги ҳастем? Расми хел ма аябара. Дар кӯдаким кашидагим, як намуд расм медонам, фақат мегуфтам ин маем. Короче, фаҳмидед? Май рассоми шуморо мебинем. Ай ханда намбурем. Хай, ман рассом нестам. Инам тарияй, короче, банияй. Короче, инам хеле омодагии кала. Як ҷои гӯша, иҷо кала дар сари як телпак мемонем. Шапка не, телпак. Замистон замистон хеле хеле чхеле биход телпак. Инам бобои барфи шид. Ман ҳамин метавонам охи сурат кашида. Дигар намедонам. Ин аҷаб ба фикрам даҳан шай. Ранг биси ким кишид. Сала шави эшон ай. Короче, инами сурати май. Гардан надора. Акма даст бо ҷош ам кашем. Короче, инай хеле мебе, баъд инай хеле, баъд инай тари, баъд инай тари. Мускулош ранг мускулой. Донжуан шид. Оҳ. Ҷакам тарак шикам мемонем чӣ чӣ хеле бубган ки. Ну фақат ан сурати Арнолд Шварценеггер мекашидем дар кӯдаки мо. Оҳ, як даст шикамтар ба як даст калонтар шиду. Чор чилик дар сурат вай мегуфтем. Короче, инам хеле рафтест дар қадир ада. Почо омодагӣ кроссовки хеле камтар хеле мешавад. Хоб. Кадоми сурата бина ба худо рассомиро мепарте. Хай, не обессудьте, почай, чим чи калон шид. Иҷа хай тагмош меша фаҳмидӣ? Бе тасма айне ки, не тасмаш аз мекашем. Ҳола тасмаш мо даҷа кисошай. Тасмаш ин аст, короче. Луи Виттон ай чиам хеле. Ина. Короче, сурати худам. Мухлисони мастер сурат шинос шавед бо расми кашидаи мана худашонро тасвир кардан дар варақ. Сурати мара. Иса нигаҳдорон ки почош исна. Не бай фақат хали нелавур. Саломат бошед. Ба ҳар сурат аз иҷрои ин шарт ҳам баромадед. Марамат шарти дигарро мебинем. Шарто чӣ ҳам аям субҳ чӣ қин жидест. Шумо бояд азиз мерафтед. Репи дона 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 донаи ралика чор мисраша хонед. Ба таври худатон метавонед. Ба таври худам чӣ хеле яке бо? Стили худат қатъӣ. Хай хоҳем ранги ралик хонем. Чӣ хеле шумо да маъқул аст? Ё метавонед хай ягон репи дига ша, ягон фристайл ша, ягон. Ман намедонам ягон фристайл ша, вообще ҳама дона дона ша дар ҳаётам ҳама медона, короче, вай дона дона рава финал. Любой ки запорс медона. Чӣ хеле бояд дона дона фикром аҷиб ки ҳайсан чӣ намегӯям ки чӣ хеле буд. Медонӣ хеле ягон мисраша? Не. Баранда худаш намедонам, ман савол додам. Гӯш намекунам, не ки ҳамин репш популяр мешдаги буд. Хай компот шоколад мевагӣ шаб мешавад. Компот шоколад мевагӣ мо дар ин ҳамҷа шиштагием бе ягон катагӣ расма би дам бигӣ. Гап не, зинда бошед, мешавад. Фристайли ралик. Биё шарти дигарро мебинем. Шарти дигар. Дона дона ғамо май дилат ким чи кандам бигӣ. Ғамо шуд фақат кандям гирифтем. Ба ягон репери машҳур визив барои батл батл диҳед. Ягон репери машҳури тоҷикда визив тариқи барномаи мо визив диҳем ки батлда даъватш кунем. Хел ҳаста ягонта? Ҳаста, конечно. Кира батлда даъват кунем? Ягон репери популярне ки дар Тоҷикистон популярне бошад? Масалан аз уҳдаи батл бибурӯяд. Ё ягон кас шуморо визив додагия, шумо метавонед ба тариқи барномаи мо ба ӯ визив биден, визивро қабул кунед. Буданам хел? Будану не ки рости гап ман ози дани время надорум хоҳишам батл матл. Ки мегзарону батла охи? Хай шумо визив биден, яке спонсор пайдо мешавад, бо яке Сунат Шарипов барномаи моро тамошо мекунад, батлоро ҳам ташкил кардааст. Ман намедонам ки да визив диҳам. Ки шумо да маъқул нест, ки мехоҳӣ қатиш батл бигзаронӣ? Ман намефурам қати ягон кас батл бигзаронам, рости гапу. Метарсӣ? Ки? Наметарсам, ман чида метарсидам? Бой мети? Хай чиба визов намети? Чида бой намети, ман ягон одамда боям додам, ҳечи намекунам. Ин мусобиқаи гуфтигаво суханай. Хай инам организовать кунем батли мара қати боя бори дига мегум, уже и ҳафтум барнома меша қати Мастер Исмаил. Мастер Исмаил, ман туда визов метем, бибиро қати ма батл кун. Ма интизорум. Визова қабул кун, организовать кунен. Ано одам да бой додан гуфти гапо западло нестам. Сунат Шарипов яке аз ташкилкунандагони батлҳои машҳур дар Тоҷикистон аст. Агар барномаи моро тамошо кунед, марҳамат, шумо имкон доред ки батли Мастер Сураро бо Исмаил ташкил кунед. Исмаил фикр мекунам дар Тоҷикистон аст ози, а? Ака ман намедонам дар ҷое, хева одаме ки ягон батл гузарондагӣ аст, ман надидам. Ранги май ҳама мешиносаш вроде ба ӯ, не ки ман надидам ягон батл. Ҳар думо ягон бориш ки ягон чи монад. Ё илалази, ё улалази. Ё ки вай мехӯра, ё ки ман дикасем истеъдодмо месанҷем. Марҳамат, шарти охиронмон чӣ бошад номаълум. Шарти охирон ба доди худо занг зада гӯед ки шуморо барномаи чӣ барнома кунад. Ман номерои доди худоро намедонам, чӣ хеле занг мезанам. Номероша биёвем, занг мезанем. Мара барнома кунем бугум? Ҳама реперистора масалан барнома мекунад. Мана чандин дар ҷанбасти репи сол шуд, ба ҳама анамун ҷоизаву мукофот дод. Ҳамунҷо номи шуморо мо надидем. Барои чӣ? Ака ман намедонам, ман рости гап, ман да рӯз чӣ омадай, аму Реп Ньюз барои намо чӣ буда, мизи реп буда, чӣ буда, ман да нависта рости гап, ман сообщениеро баъди вай сиюм дафъа эро карда будан, сиюми январда, ман сообщениеро мекушом рӯзи дуюми январа, дуюми феврала, аму чи уҷа да нишона метиҳад, ку дополнительный сообщение медорам ки унҷа да ҳамун Реп Ньюз медонам ки мо шуморо рӯзи сиюм ҳамунҷа интизорем. Ман нигоҳ мекунам число дуюм уже, ман гуфтам уже гузашта рафтаги. Ака ман номероша намедонам. Ягон номинатсия дар шуморо ҳеҷ надод, шумо хафа нашидем? Не, охи ман дар барнома гуфтагиам бо мегӯм ки ман да мисол чӣ хафашам бояд? Мақсад просмотрҳои шумо миллион дар Ютуб аз миллионам зиёд. Охи доди худо ман да ягон чӣ наметиҳад. Акай мисол акай ки ман да мисол ай доди худо ҳеҷ фоида нест. Ман да ягон чӣ наметиҳад. Ман да дастгирии мухлисо агар намебуданд, не доди худо мешинохт мара, не худат, не як аз дигар. Ягон тайва ё мисол мненияшон ман да гуфтагӣ ки ман да интересни нест, тайвай мара мешиноса, файрон мекунад, намекунад, ӯ ихтиёри хичай. Даъват кунам, ҳамкорӣ мекунем? Не, ман ҳамкорӣ намекунам. Ака ин меҳмоно ки мисол аҷо файро кардан, ман да западло нест, мара ки мисол ина шумо файро карден, ман хестм омадам, ман гуфти гапо худ ман ким ки наметрошум, гап да ӯ нест, даъват кунанд, мерем. Не ки ҳамкорӣ ман қати ва ягон намуди ҳамкориро гуфти гапо интереси нест, ман да занг намезанем хулоса. Не, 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 не. Ягон майда. Ягон майда. Саломат бошед. Бори дигар ба барномаи 10 шарт хуш омадед. Ташаккур мегӯем ки даъвати моро қабул кардед, мана шартҳоро кӯшиш кардед ки то ҳад имкон иҷро кунед. Лекин ҳамин расм сурата дар ира бурда ягон музей да мондан дар ира нависан дар кураи бе ма подпись ма мемонам, ма бачая ки ман легенда мешам, мегӯ ин омадага расма ба дасти худаш кашидага як музей да мемонам. Бо да он вақт мегӯ ки ра ман накашидам. Ай видео доказательство. Звезда меша, популяр меша, мегӯ ки ман накашидам. Мастер Сура, короче, официал. Қати имзош. Дидена? Ягон сол пас яке ман хеле ранги Тупак Шакур шидам, короче. Баъди намира барнома дар музей нархш чумчанг ард мешавад, таға мегӯяд ки личина дар пеши кашидаги. Бале. Саломат бошед, зинда бошед ва дар охир ба мухлисон чӣ таманниёт? Дар мухлисо гуфтанем ки ҳама каса хонаободу сарбаланд бошем, барои ки мо ҳар як барнома да хеле кунем, подписаться кунем, лайк кунем, кнопкаро бичиқем, безор кардагем тона. Ҳама каса саломатӣ боша, ҳамаш меша, саломатӣ набоша, ҳеҷ чи намеша. Саломатитон нигоҳ кунем, Дар ҷое набошед, набошед, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Зинда бошед, бор дигар хуш омадед. Бинандагони азиз, меҳмони барномаи 10 шарт буданд репсарои ҷавон ва машҳур Мастер Сура. Хайр, то барномаҳои дигар. Audio Jungle.